салом бинандагони азиз, Сархатти хабарҳост. манзуратон аз студияи марказии радиои Озодӣ. Имрӯз 3 апрел дар баробари дигар мавзӯъҳо аз он хоҳем гуфт ки дар пайи муноқишаи марзии Тоҷикистону Қирғизистон ҷонибҳо қурбониён ва маҷрӯҳонро ҳисоб доранд. Владимир Путин ба душанбе меояд ва дар Русия бо наздикшавии тобистон ҳарф аз болоравии нархи билети парвозҳо шурӯъ шудааст. бо гузашти як рӯз аз муноқишаи хунин дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон, мақомоти тоҷик ҳанӯз омори захмиён ва қурбониёнро расман эълон накарданд. Хабаргузории Азия плюс аз қавли манобеаш дар ҳукумати шаҳри Исфара теъдоди фавтидагон аз ҷониби Тоҷикистонро 10 нафар ва маҷрӯҳонро 90 тан мегӯяд. ҷониби Қирғизистон гуфтааст, аз ин кишвар 134 нафар захмӣ шуда 13 нафар ҷон доданд. Бархилофи Қирғизистон, вазорати тандурустии Тоҷикистон аз ироаи ҳама гуна маълумот дар ин замина худдорӣ мекунад. Сарфи назари зин ба радиои Озодӣ муяссар шуд ки то ин лаҳза исми 2 нафар аз қурбониёни муноқишаи дирӯзаро маълум кунад. яке аз онҳо афсари нирӯҳои марзбонии Тоҷикистон Салоҳиддин Гадоев мебошад. Гадоев 28 сол дошта фармондеҳи яке аз дидбонгоҳи ноҳияи Мастчӯ будааст. Инчунин манобеи радиои Озодӣ гуфтанд, дар муноқишаи дирӯза Бахтовар Маҳмудов, сокини ҷавони деҳаи Наймани шаҳри Исфара ҳам кушта шудааст. яке аз пайвандонаш гуфт, ӯ субҳи 29 апрел барои обмонӣ ба боғашон меравад ва аз тарафи Қирғизистон 3 зарби тир мехӯрад. Зоҳиран рӯйхати қурбониёну маҷрӯҳ ниҳоӣ нест ва бинандагони азиз, ҳамкорони мо таҳаввулотро пайгирӣ дораранду дар давоми рӯз шуморо дар ҷараён мегузорем. шаби гузашта дар як ҷамоати динии яҳудӣ дар шимоли Исроил камаш 38 нафар ба ҳалокат расиданд. хадамоти наҷоти ин кишвар субҳи 3 апрел бо тақдими маълумот дар бораи фавтидагон афзуд ки дар натиҷаи талотум беш аз 100 нафари дигар зери по монданд ва ҳоло таҳти муоинаи табибон мебошанд. дар бораи сабаби ин ҳодиса маълумот зидду нақиз аст. рӯзномаи Ҳарец бо такя ба пулис навиштааст ки аснои ҷашнвора яке аз минбарҳо фурӯ рафта гурӯҳе аз ҳозиринро болои меҳмонони дигар лағжонид. Сипас одамон кӯшиш карданд ки аз макони нохушӣ фирор кунанд. дар натиҷа баъзеҳо зери по монданд. дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворҳо аз ин ҳодиса нашр шудааст. ҷашнвораи Лагба Омер дар кӯҳи Мерон аз тарафи яҳудиёи ортодокс ҷашн гирифта мешавад. ҳазорҳо нафар шабро бо тоату ибодат ва рақсу фароғат мегузаронанд. қабл аз ҷашнвораи имсола ниҳодҳои тандурустии Исроил бо ишора ба вазъи беҳдоштӣ машварат дода буданд ки ҷашнвора доир нашавад. Владимир Путин, президенти Русия, моҳи сентябри соли ҷорӣ ба Тоҷикистон меояд. дар ин бора хабаргузориҳои русӣ аз қавли нахуст вазири Тоҷикистон Қоҳир Расулзода навиштанд. Расулзода дирӯз дар Қазон бо ҳамтои русаш Михаил Мишустин мулоқот дошт. ин мақомдори тоҷик гуфтааст, Эмомалии Раҳмон ва Владимир Путин ҳангоми суҳбати телефонӣ дар мавриди сафари президенти Русия ба Тоҷикистон дар нимаи дуввуми моҳи сентябр ба мувофиқа расиданд. раҳбарони ду кишвар рӯзи 23 апрел дар гуфтугӯи телефонӣ аз ҷумла мавзӯи амнистияи муҳоҷиратӣ ва зиёд кардани парвозҳоро ҳам матраҳ намуда буданд. тақдими хабарҳоро идома медиҳам. консули сафорати Тоҷикистон дар Русия бо гурӯҳе аз сохтумончуни тоҷик дар маҳалли корашон мулоқот кардааст. ин суҳбат дар пай он сурат мегирад ки мақомоти рус ба муҳоҷирони тоҷик барои қонунӣ кардани ҳузурашон дар Русия то 3 июни имсол муҳлат доданд. Анвар Ибодзода бо шаҳрвандони Тоҷикистон дар бораи авфи муҳоҷирон, қонунигардонии иқомат ва напайвастани онҳо бо гурӯҳҳои ифротӣ суҳбат кардааст. ба қавли манба, консулгарӣ ба сохтумончон як миқдор маводи ғизоӣ ҳам кӯмак намудааст. зимнан ин шабу рӯз дар хадамоти муҳоҷирати вилояти Москав навбатпоиҳои тӯлонӣ ба амал омадааст. мусоҳибони радиои Озодӣ бо фиристодани навор гуфтанд, аксарияти муҳоҷирон барои гирифтан ва ё дароз кардани муҳлати патент дар назди бинои хадамот субҳи худро шом мекунанд.
бонки аврупоӣ таҷдид ва рушд барои кам кардани талафоти нирӯи барқ дар вилояти хатлон ёрӣ медиҳад. бо ин мақсад созмони молии мазкур ба бахши энергетикии кишвар 35 миллиони евро ҷудо мекунад. аз ин маблағ 20 миллиони евро қарз аст. лоиҳа дар шаҳрҳои кӯлоб ва бухтар амалӣ гардида дар доираи он ҷорӣ намудани низоми билингӣ, таҷдиду навсозии 2 зеристгоҳи мавҷуда ва сохтмони зеристгоҳи нав ба нақша гирифта шудааст. татбиқи тарҳ соли ҷорӣ шурӯъ шуда то соли 2025 ба анҷом мерасад. ҷалби миллионҳо доллар грант барои беҳбуди бахши энержӣ дар ҳолест ки дар минтақаҳои кишвар расман шабона лимити барқ ҷорист ва бо гарм шудани ҳаво низ ҳанӯз ин маҳдудият идома дорад. рӯзи 29 апрел дар авҷи муноқиша дар марз бо Қирғизистон ҳукумати Тоҷикистон ҷаласа баргузор кард. хадамоти матбуоти президент мегӯяд, дар маҷлис асосан натиҷаҳои рушди иҷтимоиву иқтисодӣ дар 3 моҳаи аввали имсол матраҳ шуд. зикр гардидааст ки дар ин давра сатҳи таворрум 3,3% ташкил дода, ин аз ҳисоби баландшавии нархи маводи озуқа 4,4%, молҳои ғайриозуқа 2,4% ва тарифаҳои хизматрасонӣ 1,3% ташаккул ёфтааст. Эмомалӣ Раҳмон гуфтааст, камбориши вақтҳои охир боис ба камобӣ ва хушксолӣ гардида ба соҳаҳои зироаткориву боғдорӣ ва чорводорӣ талафоти зиёд мерасонад. аз ин рӯ аз кишоварзон дархост шудааст ки барои рӯёнидани 3 то 4 ҳосил ва дар кишти такрорӣ ҳарчи бештар истеҳсол кардани картошкаву ғалатдонагӣ кӯшиш кунанд. дар бозори марказии шаҳри Хуҷанд садҳо кило қулфи най ва ё тути заминиро аз растаҳо гирифтанд ва ба туҷирон иҷозат надоданд ки онҳоро фурӯшанд. мутахассисони марказии бехатарии озуқавории шаҳри Хуҷанд ҳамроҳ бо намояндагони ташхисгоҳи бозори панҷшанбе зимни санҷиши маҳсулот рӯзи 28 апрел 400 кило қулфи най вайроншударо ошкор карданд. аз сокинон хоста шудааст ки ҳангоми харидории маҳсулот дар бозорҳо ба муҳлати истифодаи он аҳамияти ҷиддӣ бидиҳанд ва дар сурати зарурат аз фурӯшандаҳо санади тасдиқкунандаи сифатро талаб намоянд. эҳтимолан нархи билетҳои парвоз дар дохили Русия баланд хоҳад рафт. дар ин бора Виталий Ванцев, яке аз масъулони фурудгоҳи Внуковаи шаҳри Москав, дар суҳбат бо хабаргузории РБК баён доштааст. ба қавли манбаъ, пардохтҳои қарзи лизингӣ аз ҷониби ширкатҳои ҳавопаймоӣ бо доллар сурат мегирад ва ҳоло қурби рубл нисбат ба доллар 15-20% коҳиш ёфтааст. ҳамчунин хароҷоти маводи сӯхт низ зиёд шудааст. манбаъ афзудааст, чунин ҳолат ширкатҳоро дар вазъи душвори иқтисодӣ ва дар дуроҳа қарор додааст ки фаъолияти худро қатъ кунанд ё тамоми тарофаҳоро зиёд намоянд. Внукова сеюмин фурудгоҳи бузургтарин дар Русия маҳсуб мешавад. бояд гуфт, 4 ширкати ҳавои русӣ ки ба Тоҷикистон парвозҳои чартерӣ анҷом медоданд, ахиран бо талаби Тоҷикистон нархи билетҳоро поин бурданд. дар Тоҷикистон назорати маводи мухаддирро тақвият мебахшанд. дар ин замина дар душанбе стратегияи нави миллӣ то соли 2030 муаррифӣ гардид. яке аз ҳадафҳои он тақвияти муқовимат ба муомилоти ғайриқонунии маводи нашаовар, ки яке аз сарчашмаҳои маблағгузории терроризми байналмилалӣ ба ҳисоб меравад, иборат мебошад. ҳамзамон дар ин ҷаласа мақомоти вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳри Ваҳдат ва ноҳияи Рӯдакӣ сабабҳои зиёд ба қайд гирифта шудани мӯътадонро дар минтақаҳои мазкур ҳисобот доданд. зимнан мақомот дар Тоҷикистон шумораи нашамандоне ки расман сабти ном шуданд 5099 нафар ҳисоб карданд. қурби рубли русӣ дар Тоҷикистон як ҳафтаи охир дар нисбати пули миллии сомонӣ тақрибан 3% баланд шудааст. агар ҳафтаи гузашта Бонки миллӣ нархи 1000 рубли русиро то 147 сомонӣ муқаррар карда буд, ҳоло аз 150 сомонӣ ба боло аст. русия манбаи даромади садҳо ҳазор шаҳрванди Тоҷикистон буд. аз соли гузашта аз ин кишвар ба Тоҷикистон 1 миллиарду 741 миллион доллар интиқол шудааст. наздик ба 90% пулро муҳоҷирони тоҷик бо рубли русӣ ба Тоҷикистон
тоҷикистон мефиристанд. Аз соли 2016 бо дастури вижаи Бонки миллии Тоҷикистон ин маблағҳоро бонкҳо бо пули миллӣ яъне сомонӣ иваз карда ба мардум медиҳанд. ва акнун фурсатест ки бароятон дар бораи қурби расмии асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон иттилоъ бидиҳам. Бонки миллӣ барои имрӯз нархи $1 11 сомониву 32 дирам ва 1 евроро 13 сомониву 73 дирам таъин кардааст. Имрӯз 30 апрел қурби рубли русӣ боло рафтааст. Тавре гуфтам нархи 1000 рубли русӣ 152 сомониву 10 дирам муқаррар шудааст ки нисбати дирӯз расо 1 сомонӣ бештар мебошад. дӯстони азиз, ин чанд хабаре буд ки то ин соат ба дасти мо расид. Хабарҳои аз ин бештарро дар барномаи ахбори озодӣ мунтазир бошед. бароятон рӯзи хуш мехоҳам.